Кай Сормон раисо махкам мешаванд ака. Не бародари азиз. Ака аблавай чандам числа сар мешавад. Он баръакс зиёдтар мешаванд. Салом ака, ман ЗАГС дорам. Мара депор када метонанд. Ака агар якта правонарушение дошта боши, Тоҷикистон барои биёи тоза мешида боша ё ки не. аз ширкати шифоро афғани тозаи сиёҳдонаро метавонед дастрас кунед. Агар ки шумо аз дарди сар азият мекашед ё нафастангӣ ва дарди дил доред ва ё бемории простатит доред, пас ба ин ширкат муроҷиат кунед. Доруҳо барои ғафз кардани риш ва мӯи сар. Ҳамаи доруҳо бо сифати баланд мебошанд. ҳатман аз номи канали юристиҷай муроҷиат кунед. Ин ширкати бародарони тоҷик дар хизмати мову шумо мебошад. Ассалому алайкум ба ҳар як нафаре ки айни ҳол ҳамин навори моро тамошо карда истодааст. Умедвор ҳастам ки якояки шумо тансиҳат ва хонаобод ҳастед. Тамошобинони азиз, чӣ хеле ки медонед дар канали мо конкурс рафтесай ва дар бораи конкурс камтарак ба шумо мефаҳмонам, маълумотон метиҳам. Дар идомаи барнома комментарияҳоро мехонаму якчандин ахборотҳои нава ба шумо пешниҳод мекунам. То охири видео тамошо кунед тамошобинони азиз. Ва оиди конкурс, чӣ хеле ки медонед ё касое ки бо хабар нестен, дар канали ма конкурс рафтесай. Конкурс ҳамагӣ 26 дона приз дорад. 5 та конверти $200, 10 та конверти $100 ва 10 та конверти 1000 сомонаву 1 та телефон. Нархи билет 250 рубл мебошад, яъне ки 35 сомона дар бар мегирад. Бениҳоят нархи билет арзонай. Ба ҳамин хотир ҳама каса як дастгирӣ кунед ва билетҳоро мо буфурӯшему тезтар конкурси худмона ҷамъбаст кунем. Аллакай 50% билетҳо ба фурӯш рафтагӣ ҳастанд. Касе ки мехоҳад ай конкурси ма билет бихара, рақамҳои Сбербанкда 250 рубл мепартоен ва дар рақамҳои WhatsApp роӣ мекунед чектона қатъи ному фамилиятон. Дар конкурси мо иштирок бахти хита бисанҷ ва бурд мекунӣ. Оз дар идомаи барнома монтажёр видеои конкурса мемонад, боз дар уҷа маълумот оиди картаи Сбербанк дигар чизҳо пратарай. Бидроен ҳама каса дастгирӣ кунед то билетҳои мо тезтар буд шавад. Ассалому алайкум ба ҳама. Чӣ хеле ки медонед мо конкурс дорем ва конкурси мо то ҳол идома дорад. Дар конкурси мо ҳамагӣ 850 дона билет мебошад ва нархи як билет 250 рубла дар бар мегирад. Ҳамагӣ 26 дона приз дорад конкурси мо. 5 та конверти $200, 10 та конверти $100 ва 10 та конверти 1000 сомонаву 1 та телефон. Конвертҳои пулӣ ҳамашон тайёранд. ҳар як ғолибе ки муайян мешавад, мо конвертҳои пулиро хидмон бурда дар дасташ меспорем. Барои харидорӣ кардани билет метавонед ки дар инами рақамҳои Сбербанк 250 рубл партоен ва чектона дар рақамҳои WhatsApp қатъи ному фамилиятон роӣ кунед. Картаи Сбербанк ба номи Мунис Хуршедович мебошад. Нафароне ки агар ғолиб шаванд дар Россия қарор дошта бошанд, пула дар карташ мепартоем. Ба 250 рубл метавонӣ соҳиби приз бошад. Бахта бисанҷ, муваффақият шумо дорад. Хоб, мавзӯи асосии мо оиди ба кадом муҳоҷирони меҳнатӣ дар Федератсияи Россия кортҳо дода намешаванд. Вазорати умурии дохилии Федератсияи Россия гуфт, ба кадом муҳоҷирон корти электронӣ дода намешавад. Чӣ хеле ки медонед, бояд баъди соли нав ба ҳамаи муҳоҷирони меҳнатӣ дар Федератсияи Россия кортҳои электронӣ дода мешид. Вале айни ҳол ба ҳама додагӣ нестанд. Корти электронӣ барои ин мебошад ки мисол дар дохили корт маълумот оиди ана ҳамон шаҳрванди хориҷӣ сабт шидагиай ва ба як гурӯҳ муҳоҷирон ана ҳамон корт дода намешавад. мо ба шумо ҳозир мефаҳмонем. Бархе аз муҳоҷирон дар Русия аз ироаи ҳатмии корти электронӣ бо маълумоти шахсӣ озод карда мешаванд. Аз хориҷоне ки ба муддати кӯтоҳ ба Русия меоянд, уҳдадории гирифтани ҳуҷҷати ягона бо интиқоли иттилооти электронӣ бардошта мешавад. Барои шахсоне ки мехоҳанд дар қаламрави Русия муддати тӯлонӣ бимонанд, гирифтани чунин ҳуҷҷат ҳатмӣ хоҳад буд, таъкид карданд Вазорати умурии дохилии Федератсияи Россия. Ба гуфтаи Казакова, ҳуҷҷати ягона ҷои иқомат, патент ва иҷозаи будубоши ғайримуқаррариро мегиранд. Илова бар ин корт ҳамчун шаҳодатномаи шахсияти муваққатӣ барои шахсони бешаҳрванд, шаҳодатномаи иштирокчии барномаи давлатии кӯчонидани ҳамватанон ва ҳуҷҷат дар бораи паноҳгоҳҳои муваққатӣ, инчунин шаҳодатномаи гуреза хидмат хоҳад кард. ҳуҷҷатро метавон ба муроҷиат ба мақомоти ҳудудии Вазорати корҳои дохилии Русия ё тавассути ташкилоти тобеии худ дастрас намуд.
ба қайдгирӣ дар шакли электронӣ сурат мегирад. Ба муҳоҷирон пас аз гузаштани изи ангушт ва аксбардории корт дода мешавад. Шарти муҳим гузариши муоинаи духтур буд. ҳар як шаҳрванди хориҷӣ бояд полиси суғуртавии тиббии ихтиёрӣ ё ҳатмӣ дошта бошад ва шаҳрвандон низ бояд боҷи пардохт кунанд ва дар портали хадамоти давлатӣ сабти ном шаванд. ёдовар мешавем ки чунин қоидаҳо барои муҳоҷирон дар Русия аз 29 декабри соли 2021 ба қайд гирифта шудагӣ буд. яъне кортҳои электронӣ ба кадом шахсон дода намешаванд, ба шахсиятҳое ки ба Федератсияи Россия барои муддати кӯтоҳ сафар мекунанд. мисол баъзеи шумо сафар мекунед, дар мигратсиони картаи шумо частни нависондагие ё ки гости нависондагие. барои ин гуна ашхосон корти электронӣ гирифтан шарт ва зарур нест, вале шахсиятҳое ки дар мигратсиони картаҳошон работа нависондагиянд ба нияти муддати тӯлонӣ сафар кардагиянд Россия, барои ин гуна ашхосон гирифтани корти электронӣ шарт ва зарур мебошад. барои гирифтани корти электронӣ ба вазорати корҳои дохилии Федератсияи Россия муроҷиат мекунед. Аҳмад нависондай: ассалому алайкум, баракат ба касбу коратон акаи Сорбон, айноми ғарибӣ Санкт Петербург. азор раҳмати калон, худованд якояки ғарибора ва худованд ҳамаи моро нигаҳбон боша. раҳмати калон барои комментарияи нависондагӣ. Фарҳод 7 нависондай: ака, агар якта правонарушения дошта бошӣ, Тоҷикистон барои биёи тоза мешида боша ё ки не? Не, бародари азиз, чӣ хеле ки ман гуфтагиам, ҳар як административни правонарушение ки шаҳрванди хориҷӣ содир мекунад дар Федератсияи Россия, аз номи ӯ шаҳрванд нарушенияш баъди 3 сол бардошта мешавад. яъне ки дар база то 3 сола нарушения места ва баъди 3 сол удалид мешавад. як каси дига нависондай: салом ака, ман ЗАГС дорам, мара депорт када метавонам? бачам шаҳодатнома Русия ҷавоб битаҳед, ман Тоҷикистон барам, омада метавонам ҷавобаша интизорам. агар ки ягон нарушенӣ надошта бошӣ, шуморо аввалан депорт намекунанд ва баъдан депортонанд ки кардан ЗАГСи русӣ дошта бошӣ, ба воситаи ҳамун ЗАГСат ҳамсарите даводав ки кард, агар депортитра аннулировад мекунанд. вале боз як роҳи дигаре бародар ки пеш ай уе ки мақсад ягон проблема мақсад дошта бошӣ, нарушенӣ карда бошӣ ва будони ки депортот мекунанд, пеш ай ҳами депорт карданшон мерай бо ҳаму оилаи худат ба воситаи ЗАГСат гражданствои Россияро дастрас мекунӣ. Очилдиев нависондай: салом алейкум акаи Сорбон, раисҳо маҳкам мешаванд ака? Не, бародари азиз, раисҳо аз Тоҷикистон ба Россия ё ки аз Россия ба Тоҷикистон баръакс зиёдтар мешаванд, маҳкам намешаванд. баъзе овозаҳо буд аз тарафи мардум ки мақсад раисҳоро маҳкам мекунанд, дигар чизҳо. барои ҳамин овозаҳо ман тақрибан 2 рӯз пеш видео кардам, дар канал парт гуфтам ки овозаҳои дурӯға бовар накунед, раҳо раисҳо яъне ки қатъ намешаванд. баъзан шаҳрҳое ки ҳамсарҳад ба границаи Украина, ана ҳамон шаҳрҳо танҳо якчанд муддат парвозошона қатъ карданд, тамом. вале ба ҳар ҳол агар ки ягон ахбороти нав шид, ман иншааллоҳ ки пешниҳоди шумо мегардонам. Салим нависондай: ман 4 штраф дорам, споридамшон, манро ҳам метавонанд депорт кунанд? бале, бародари азиз, шаҳрванди хориҷие ки дар Россия қарор дорад, дар 1 сол зиёдтар аз 2 административни правонарушения мекунад ва я ҳақ доранд ки ихроҷ кунанд ай Россия. Одинашон нависондай: акаи Сорбон, ман диюм курс хондам, партофта Москва омадам, брам вастанавид кунам, хизмат мебаранд, илтимос тезтар ҷавоб тиҳед. агар пеш ай даъват кардан ба хизмати ҳарбӣ, призифи баҳорӣ биёй вастанавид кунӣ ва бихонӣ, намебаранд. вале агар дар вақти даъват ба хизмат биёи ву ту бугӯи ман вастанавид мекунам, не, ба хизмат даъватат мекунанд, чунки ту студент ба ҳисоб намераи хориҷ шидагӣ. Султонов нависондай: 6 январи соли 1995 мебаранд. бародарои азиз, ай ҳаматон илтимос мекунам, бисёри нафарите савол метӣ ки мисол мегирем, агар 10 декабри 1995 ё 20 январи 1996 хизмат мебаранд ё ки не, мара савол натиҳед, амуро хитон ҳисоб кунед, мефаҳмед. ман чанд бор гуфтагиам ки солҳои таваллуди 1995 то 2004 ба хизмат даъват карда мешаванд. ана дариҷа моҳоша ба назар бигирен. 2004 ки агар 18 сола шидагӣ бошад, даъватш мекунанд, вале агар 18 шидагӣ набошад, даъватш намекунанд. ва мақсад соли таваллуди 1995 ки 27 пир кардагӣ бошад, ва я даъват намекунанд. пир кардагӣ агар набошад, даъватш мекунанд. ва ҳамин хотир ҳамин чиза хитон ҳисоб кунед, рӯз, моҳ, сол, ҳамаша ҳисоб кунед, хитон мефаҳмем бародар. шумо баъзе саволои нотуғрӣ метиҳед, ман мисол намедонам ки рӯзи шумо кадом рӯзай. савол метӣ ки мара хизмат мебаранд ё ки не, таваллуди ман 94 ё менависӣ ки таваллуди ман 96 мара хизмат мебаранд ё ки не. моҳ, рӯз, солтона ҳисоб кунед,
хитон мефаҳмем ки хизмат мебаранд ё ки не бародаро. Ма кадом солое ки даъват мекунанд 10 бораҳо гуфтагием дар видео. ҳусейнов Наҷибулло нависонда: салом алейкум ака, аблавай чандум числа сар мешавад. Даъват ба хизмати ҳарбӣ аз 27 март аллакай фармонаш меброяд ва аз 1 апрел шурӯъ мешавад. Бедняк нависонда: салом бародар, вақти воридшавӣ ба Россия дар мигратсиони карта гости навистагӣ. Прописка ҳаст, 3 моҳ нашуда агар аз граница баромада ворид шавад, метавонад гости нависад. Яъне ки дар мигратсиони картаи ту гости навистагӣ ва ту то 3 моҳ ҳақ дорӣ ки дар Россия баистӣ. Баъди 3 моҳ ё пеш аз 3 моҳ ай Россия ки биромадӣ, бо 3 моҳ пас ҳақ дорӣ ки диембора ворид шавӣ. Муҳаммад Давлатов нависонда: ака, ман таваллудум 1995, соҳиби 2 фарзанд, ЗАГС надорам, маро ба хизмат даъват мекунанд ё не? Ба хизмати ҳарбӣ даъват карда намешавӣ. Анамун коғазое ки айродон барои фарзандот метиҳанд ки метрискашон бигӣ, ё ки агар метрискашон гирифтагӣ бошӣ аллакай, ана ҳамун метрискаош шаҳодат метиҳанд ки ту аз хизмат озод ҳастӣ ва даъват карда намешавӣ. Ба ҳамаи бародарои азиз видеоро ҷамъбаст мекунем. Дар канали мо ҳатман обуна бишен. То барномаҳои дигар худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.